русия парвозҳои байналмилалиро барқарор мекунад. вазорати нақлиёти русия дар бораи барқарор шудани парвозҳои байналмилалӣ маълумот дод. вазири ин ниҳод гуфт: кай осмони русия барои қабули парвозҳои байналмилалӣ омода мешавад? вазири нақлиёти русия Евгений Дмитриев дар вохӯрӣ бо рӯзноманигорон гуфт: русия ба наздикӣ парвозҳои байналмилалиро барқарор мекунад. хабар медиҳад РИА Новости. эҳтимолан парвозҳои мусофиркашонӣ аз аввали моҳи июл оғоз шавад. Дмитриев қайд кард, ки аз сар гирифтани парвозҳои байналмилалӣ танҳо дар сурати хуб будани вазъи эпидемиологӣ мумкин аст. замоне ки мо мутмаин мешавем, ки парвозҳои дохили кишвар бехатаранд, мо барои кушодани фазои беохир барои шаҳрвандонамон омода мешавем, гуфт вазир. ёдрас мешавем, ки русия 27 март парвозҳои байналмилалиро манъ кард. то имрӯз аз кишвар ва ба дохили он тариқи парвозҳои чартерӣ шаҳрвандон оварда ва бурда мешаванд. имкони иҷозаи вуруд ба иттиҳоди аврупо ба шаҳрвандони тоҷикистон аз 1 июл. рӯйхати кишварҳо бар асоси тавсияи комиссияи аврупо тартиб дода шудааст. тоҷикистон ба рӯйхати пешакии кишварҳое шомил гардид, ки барои шаҳрвандони ин давлатҳо иттиҳоди аврупо шояд аз 1 июл вуруд ба қаламравашро иҷоза диҳад. тавре Евроньюз иттилоъ медиҳад, иттиҳоди аврупо ният дорад, ки сарҳадҳояшро барои баъзе кишварҳо, ки узви иттиҳод нестанд, боз кунад. рӯйхати ин кишварҳо бар асоси тавсияи комиссияи аврупо тартиб дода шудааст. ба рӯйхат беш аз 50 кишвар бо шумули Ӯзбекистону Қазоқистон ва Тоҷикистону Туркманистон дохил шудаанд. аз кишварҳои Осиёи марказӣ танҳо Қирғизистон дар рӯйхат нест. ба он инчунин Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Русия ва Бразилия низ шомил шудаанд. манбаъҳои Евроньюз қайд карданд, ки рӯйхат аллакай боиси баҳсҳо шудааст. гуфта мешавад, оид ба муайян кардани меъёрҳо барои қабули ин қарор байни кишварҳои иттиҳоди аврупо ихтилофҳо рӯи кор омада, бархе гуфтанд, ки маълумотҳо дар бораи ковид қобили эътимод нестанд. аз ин рӯ мансабдорони аврупоӣ рӯзи панҷшанбе сари қароре омада натавониста гуфтушунидро рӯзи ҷумъа идома медиҳанд. манбаъҳои нашрия инчунин зикр карданд, ки рӯйхатҳо ҳар ду ҳафта бозбинӣ мешаванд. рӯзи 25 июн созмони ҷаҳонии тандурустӣ эълон кард, ки 30 кишвари аврупо, ки дар онҳо маҳдудиятҳои карантин сабук карда шуданд, ҳафтаи гузашта бо афзоиши шумори ҳолатҳои ошкоршудаи сероят аз COVID-19 дучор шуданд. шумо орзуи дар хориҷа донишҷӯ шуданро доред? пайс ба амалӣ гаштани орзуи шумо мо кӯмак мекунем. университети давлатии русия дар нижегородскии област ки қарор дорад, донишҷӯёни тоҷикро даъват мекунад. факултаҳои инженерӣ, экономистӣ, информатика ва ғайраҳо. асос бошад тарзи хондан ройгон аст. рақамҳо барои маълумоти пурра гирифтан дар экран нишон дода шуданд.